Ина бародаро. Қишқора накайё? Чандиян? 1300. Ина қишқораро 1300 сомонӣ мегӯяд. Қишқораи фарбе фарбе. Ё ши калмош? Ва 1400 ва 1600. Иш 1600, иш 1400. И бузо чӣ? Бузо намедонам чанде. 750. Ёша 750 мегӯяд. Арзонуш кай ху? Хак ина бин. Шоди бин мана. 750 сомон. Қишқора ина. Ҳардуш қишқора. Нархи наво беҳад арзон шидаст. На бародаро. Раҳмат калон тақоиҷон. Каҷоира чанд гуфтӣ? Салом алейкум. 1400. 1400 сомон мегӯяд. Қишқора ё? Қишқора 1400 сомон мегӯяд. И тағои чанд ай? 1500 сомон мегӯяд. Тағои бузакота чанди гуфтӣ? Салом алейкум. Кадомишам? Ини 750, ини 550. Иша 750 сум мегӯяд, иша 550 сум. Савдо кун. Бо савдо мешаванд. Савдо дар ҳамаи моли майда интизор. Акаҷон салом бигӯ. Тағои ёра чанди мегӯяд? Ва тағои қишқораро чанди мегӯяд? 3000. Иш 3000, ё ши? Иш 2000. Иша 2000 сомон мегӯяд, иша 3000 сомон. Иш чӣ? Иш 18. Иша 1800 сомон. Қишқораи фарбе фарбе. Раҳмат калон ака. Тағои ёра чанди мегӯяд? 450 сом. Иш чӣ? Иша 700 сомон мегӯяд бо савдо. И калон чӣ? Иша 850 сомон мегӯяд бо савдо. Бародарон нарх навост. Раҳмат калон ака. Акай очабача чанд ши? Якиним. Очабачара 1500 сомон мегӯяд бо савдо мешавад. Ҳами худаш тухай 500 сом боло ай. Ҳозираш амқа. Нархи наво бародаро хеле арзон. О ака. Раҳмат калон. Хоб хоб. Салому алейкум. Чанди гуфти акай ёра? Ина 1100, 1200. Иша 1100 сом, иш қати бачаша 1200 сом. Бо савдо мешавад. И очабача 1200 сом, и худаш тохай 1100 сом. Чиха? Нашуд подшоҳ нахарида. Ира чанд мегӯй ака? 1000 сом? Бо савдо мекунем. Бо савдо мешавад. Кака я? Дугуники мена? Инаи зоти дугуник фақат мена бародаро. Думбак шад. Ёра чанди мегӯй ака? Чандиш мегӯй тағои? Салом алейкум. Ин амира? Ира 700 сом. Ина 700 сом. Ин майдоши 500 сом. Ин майдоша 500 сомонӣ мегӯяд. И чанд? 900? Инаи калонша 900 сомон мегӯяд. Боло беҳад арзон шудагиям. Я гуфтан нархи наворо бифаҳм хела. Ина бародаро нархи наво. Акай калон чанд ши? 1100 сомон мегӯяд. Така ё? Модар? Ира 1100 сомон. Тағоиро чанд мегӯ? 12 1200 сомон. Ё чӣ? Ая камана? Ё чандиян? Ҳазори? Ёра 1000 сомонӣ мегӯяд. Ё савдо мешавад. И майда киши? 800? Ира 800 сомон. Барачаи майдара 800 сомон. Акайра чанд мегӯӣ? 1200? Ира 1200 сомон мегӯяд. Иша чӣ? Иша 1100. Ё очабачан ё тоқан? Тоқан? И биз очабачая? Бизам тоқа. И чандай? 800 сомон. Моло беҳад арзон шудагиам бародаро. Не, як гуфтан нархи наворо бифаҳмем. Ира чанд мегӯй? Ина ира 150 сомон мегӯяд. Гашт чӣ истодааст. И чанд шид ака? Чанд гирифтӣ? 950? Чанд табзан. Ина ира савдо шид 950 сомон. Ёра чанди мега тағои? 1200 сом мешад. 900. Ина ира 1200 сом мега, иша 900. Қушқора на? Не, иш мода иш. Ина калонш қушқора иш мода. Ака ёра чанди мегӯй? 1800. Ия қушқора ё? Ин қушқора 1800 сомон мега. Иё ши? 1700 бачаш. Бачаш қати 1700? 1700 сом қати бача. Шарани нечи бол бо? На бародаро нархи наво арзон. Ака ё чанди шидан? Ё 670. Гирифти ҳарча? 335 мешавад. 335 сомонӣ ина ёро харида. На савдо шидан 335. Мол беҳад арзон. Акайра чанд мегӯй? 400 бизай? Очабача 900 сомон шидааст. Не оҷи? Очабача 900 сомон. 420 мушкаи? Ина бародаро 420 сом. Не ҷа. 420 сом. Як гапи соз гап зан. Тағоира чанд мегӯй? Салом алейкум. 11. Ина 1100 сомон мега. О савдо мешавад. Иши тағои? 900. Иша 900 сомон. И мода ая? 900 сомон арзиш. Ира 3000 гуфти ака? 3200 сомон. Қушқори калонтари. 3200 сомон мешавад. Ин бозор ягон чӣ кард? Бозор чанд чикан? 27. 2700 сомон бозор кардош, дақиқа додамиш нест. Раҳмат калон акун. Акаҷон, ира 400 сомон. И очабача чанд шид? Аде, а иши? 700. Иша 700 сом. Е майдак чи? Майдак 320. Майдака 320 сом. Е сафед чи тағои? 850. Калонаш сафед 850 сомон. Бо савдо мешавад. Ана биёр, шаки маъқула марҳамат. Чанд гуфти амира? Бародаро нарх амира 1500? Қушқора? Қушқор 1500 сомон. Иши тағоиҷон? 1300. Иша 1300, иша 1500. Ишам қушқора ё? Иш мода. Иша 1300 сомон, қушқора 1500 сомон. Раҳмат калон тағои. Акай барачора чанди каи? Салому алейкум. Сӯзи ака тинҷи. Шефера 650 гуфтан, 6 бигире. 650 сомониш мега, 6 боша мега мешавад. Наран ё мода? Ҳар чорш қишқорчан. Ҳар чорш қишқоран бародаро. Беҳад арзон шудааст молои. Ира чанд мегӯй? Ира 2500 сомон мега қишқора. Савдо мешавад. И бозор ягон чӣ кард? Ду кардам. Бозорда 2200 сомон шикан, дар як дудагиш нест. Бе гуфтани я нархи навора бифаҳмем. Ё чандиш нака? Салом алейкум. 1300 сомонш мега. Мода ая? Мода ай. И чи ака? 600 сомон инаи барача. О, иш чи ака? Иша 700 сомон. И калонаш чи? 900 гуфте. Ира 900 сомон мега, бо савдо мешавад. Мол арзон шудааст, беҳад арзон. Ина бародарон нархи наво. Раҳмат калон ака. Ака ёро чанди меге? 1400 мода ая? Мода. 1400 сомонаш мега бо савдо. Иши? Ишам 1400, ишам 1400 сомон. Бо савдо мешавад. Нарх. Тағои ёро чанди мегӯ? Қишқора 2000 сомонӣ мегӯ. Бо муомила дора, 2000. Иши така? Ира 1600 муомила дора, така не, такаҷон. Такаҷон ая? 1600 сомонӣ. Шӯхош ҳам бикӯ охи. 1600. Яке буза танҷода ошиқ мешава. Нарх мумкина я минут ака бахшиш да. Тағои ёра чанди мегӯй? Инами ая лав чанд? 1200 иш 900 иш 1000 иш 900. И так и чи барача? Барача 600 сомон. Ина бародаро нарх наво. И калон чи ака ҷон? 1200. И калон. Панди калон 1200 сомон. Дар як сол се та. Тағоира чанд мегӯй? Салом алейкум. Хазурҷон, ира 3200 пурсидем, чӣ метӣ? 3200 сомон қишқор. Бо арзон мешавад. Иша се гуфтем ака, ишам арзон мешавад. 1000 сомон. Қишқорҳои калон калон. 3200 3000. Раҳмат калон тағои ҷон. И ака чанд шид? 2500 сомони қишқор. Бозор ягу чӣ кард? 2000. Бозорда 2000 сомониш канд. Раҳмат салом. Акай чанд шид? Чанд мегум таға? Инега 700 сомон мегам. Бузича 700 сомон. Тағои ёро чанди мегӯй? И 6 и 5 ними. И 600 сом ёш 550. Иши? 1000 чиз? Уш 1000 сом. И 600 сом ёш 550 сом, иш 1000 сом. Гуфтани нарх наворо фаҳмӣ? Нарха чӣ мефаҳмам, бозор тамом шуда. Хайр. 10 кило гӯшт қилад апа. Шер 10 кило гӯшт. Чандш мегӯй? 500 тегиша. Ҳамира? Ҳамира 500 сом. 500 сом. Ака ту диёр нести, натарс. Диёр нести ту. Ой. И чандай? Ёра чанди мегӯй ака? 900 сомон. 900? Ин сафеда 900 сом, 850 мешавад. Иши? 600. И 600. Иши ака? 650, 550. И 650, ина иш 550. Бародаро нарх. Оча бача. Оча бача чанд? Дугоник дора якиним та гуфтисем. Ина бародаро дугони кардага. Ба ми ҳолиш дугони кардага. Инга харобат. Чанд та бор дугони мезояд. Э аҷоибот. Ина бародаро. 4 та мезояд. 1.5 ҳазор сомониш мега. Тағои барача чанд шид? 700. Худаш тоқа ё оча бача? Худ 700 сомон худаш тоқа. Иё чӣ? Иёша 1000 сомон мега. И чанд шид? 1.5 ҳазор сомонӣ. И чӣ тағои? 1700 сом. И калакалуну ши? Нера 1.5 ҳазор сомонӣ мега. Нарх ина барша. Ака ира чанд меге? Ира 400 сомон. Ака ё чандия? Шаш гуфтестам арзон мешавад. 600 сомон. Ҳамаш я нарха ё? Не, панҷини метум ё. Иши? 570. 570 сомон. Панҷини метум. Тағоира чанд мегӯй? 950 сомон. Иши? Гага у малима куҷо рафт? Иша 950 сомон. Акайра чанд гуфте? 800 сомон. Иши? Ҳамаша 800. Қушқоран ё мода? Қушқоран аст? 800 сомон. Иш мега бу савдо мешавад. Ичи ака? 650 сомон. Ака ёра чанди гуфтӣ? Э бача, ё чанди анд? 1800. 1800 сомон. 1800 сомон. Иши ака? Очабача 1.5. Очабачара 1500 сомон мегӯяд. Очабача 1500 сомон. Ишанд ака? Инаира 1360 сомон мегӯяд. 1360 сомон. Иш чи ака? Ира 1500 сом харидагия. Ира 3250 3250 инаи харида ишира. Ислом Ислом 3250 3250 гирифтан 3000 камера кушам. Чанд сум? 3500 кудум. Вох, магар андам худам. 3250 гирифта 3500 сум дада. Барои керш харидасти. Думбара бинед. Ҳеҷ кас бозорш нест. Ин барои савдо барои керш. Не, инами ҳисоб мекунад.